боварӣ нест ки агар дар раиси маҳаллатиам ва куҷо мебарад чӣ кор мекунад. Ҳар кас бояд садақаро мувофиқи ҳамун дороии худаш ҷамъ карда дар охири ҳамун фитри рӯза мегӯянд чӣ мегӯянд бояд супорад. ҳаққи раисони маҳалла ҳам мешавад ки раисони маҳалла ҳам мисол ҷаҳат хуб аст. барое ки мисол мана пулои мачид, пулои свет, мана пулои қишлоқдорӣ, мисол камбудиёи қишлоқ мактаб да як камбағал да ҳамаи ҳами дар кор мешавад, ҳамаи ҳами да мешавад. И таам туғурӣ аст. ҳар як одам бояд аз сидқи дили худаш садақа кунад. чанқа чӣ дорад бояд садақаи ӯ аз рӯи дил бошад. яъне раисони маҳалла бояд ҷамъ накунанд. раисони маҳалла бо одам ба фикри ман ки худаш кунад хубтар. бояд ягон инсон надонад ки ту бояд чанд хат тавофи фитр метӣ. барои ки мисол агар як ҳамсояти агар 100 симтия та агар мисол бари 20 симтия агар фаҳманд ҷош бо ҳамура мегандару ки мисол вай 100 сим то 20 сим на ки мира бояд ишна чизе ки дил меброри чизе ки тавофи фитр бояд пешниҳод ки дар ягон ҳамсоя ба гуфти ман ҳар як шахс бояд худаш пешниҳод кунад. нас кардан рости гап. маҳаллаи раиса худаш медонад ки камбизоат ки камбағал ҳавай ба тем бо нақсар ба фикри ман чем хеле шахс ки ки ба додаш намедонад. тарафдора мардум худашон медонанд ки камбағал ки камқизоат ҳамсоя ё ки хештабор хубаш худшон тақсим кунанд.